Акы бародарои азиз омад ҳамун рӯзе ки ҳаматон шида доштем аз собина клиентои қурутобхонаи Исмоил Тоҷӣ чиро шида доштем аксияра. Мана бародарои азиз алҳамдулиллоҳ имрӯз 7 ноябр айними рӯзи 7 ноябр сар кардагӣ айними видео биромад аллакай ҳами аксияи мо оғоз мешавад. кадом нафаре ки мухлиси ошай дӯстдори ошай биёен бародарои азиз як порс ош як зерабоёи тоҷикӣ ва як салат ним нон як чойник чой фарқ надорад як чойник мехирид 10 чойник мехирид 100 чойник мехирид 250 рубл. ин чизе ки ном бар кардам ҳама ями 250 рубл. як ҳафта аксияи мо идома меёбад. бисёриётон медонен чӣ хел ман аксияҳомо мегзарондум ва ин шам иншааллоҳ кӯшиш мекунам ба мисли ҳамо аксияҳои пешинамон ҳами хеле гузаронем ки бародаро давол набошанд ва даволна ҳами корхонаи мо бирояндаванд. ҳамаи шуморо мо интизорем дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. аксия давом мекунад то рӯзи 14 ноябр. биёем бародаро. оша мехӯред иншааллоҳ ки ошои ватан пешруда мекунад. рафте бародарои азиз қурутобхонаи Исмоил Тоҷик 45 та ҷои нишаст дорад. ба ҳамин як шиштан 45 нафар мешинанд гапо роҳат мекунанд меран. нигоҳ кунед ҳама катои тоҷикӣ курпачаҳои тоҷикӣ болиштаҳои тоҷикӣ атмосфераи тоҷикона сарҳои ангор кушол барго хай хулоса кӯшиш кардем ки як зарра ҳам бошад фарҳанги худмона дар ҳамиҷа ҷо кунем. нигоҳ кунем бародаро бисёриҳошон медонанд ва бисёриҳошон намедонанд. мо ҳиҷомарам дорем. ҳиҷомаи Исмоил Тоҷикам дар ҳамин наздикии қурутобхонамонай. нигоҳ кунем бародаро азиз фита бочка ва дар инҷа бошад ҳамон кате ки дар инҷа ҳиҷома гирифта меша масаҷ ҳамаш қоидавӣ ва китобҳои қуръон ҷойнамозҳо ва электрони ҷойнамозҳо инчунин китоби мухтасари саҳиҳи бухорӣ ва чандин китобҳо дар инҷа дорем. доруҳои табобатӣ дорем. нархи ҳиҷома бародарои азиз бисёриётон мепурсед. нархи ҳиҷома 2000 рубли русӣ. дар ҳамин 2000 рубли русӣ чӣ дохил мешавад? фитабочка чанд қайки метони шишта ва баъд аз ин масаҷ чих се намуд масаҷаи ручной аппарат қати мисол бо ҳамун вакуумни мегам бо банка қати масаҷ мегиранд ва ҳиҷомарам ҳаст. нигоҳ кунем ҳамаи ҳамин дар якҷоягӣ 2000 рубл бародар. банкашам дар ҳамин даруни 2000 рубл дохил мешавад. аётона бирорем ҳиҷома аз соати 9:00 то соатҳои 23 то соатҳои 12 яги шаба кор мекунад. ҳама рӯза ҳамин рақамҳое ки дар рӯи экран биромадагар ҳам рақамҳои қурутобхонамонай ва ҳам рақамҳои ҳиҷомамон. занг занен номнавис кунен навбат гирен биёен ҳиҷома гирен роҳат кунен. адресҳои қурутобхонаи мо санкт петербург уна метро приморская дида метрора уна одамо биромадесам метрои приморская ҳамин дари метрои приморская мебироем ягон сутоб намехоҳем рост мебиёем. ина железноводский 68 кадом нафаре ки такси қати омаданем мошинои хитон қати омаданем парковкаи бепулай дар инҷа мо ини мошиноро дидӣ як моҳ зиёд шуд 2 моҳ зиёд шуд баъзеш дар ҳаминҷа истодагай бепулай иншааллоҳ ягон гап хабар намешавад. железноводский 68 дидем хитоб метри дар инҷа қурутобхонаи Исмоил Тоҷик нависондагай. ина қурутобхонаи Исмоил уна метро бардорусино метро нишонте ина метро ина железноводский 68 адрес ина қурутобхонаи Исмоил Тоҷик ҳам хел рост мебиёед. дар инҷа бародарои азиз қарнаи мияссарам ҳастай кадометонда ки гӯшт дар корай гӯшти гов гӯшти гӯспан шуморо метонем биёед. ҳами хеки омадаем хе рост поин мехамем ҷои мо ҳиҷома қурутобхона ҳамаш дар ин имиҷай ва кадом нафаре ки аксия омаданен фаромӯш накунем. аксия то рӯзи 14 ноябра давом мекунад. диромада баровар дар инҷа ҷои гӯштоай кадометонда ки гӯшти ҳалол дасткиш лозимай мебиёен харид мекунед. нархош ина дар рӯи экран бегай ва дар инҷа боша ҳасибоай чанд амуд ҳасибо ҳамаш бародарои азиз ҳалолай сертификати ҳалол буданшонам ҳаст.
аз ширкатҳои ватанирам ҳаст, аз ширкатҳое ки мисол аз давлати Догистон аз ҷо омадаган аз ҷорам ҳастай ва ичунин бародарои аз нигоҳ кунед. дар инҷа тамоми намуди доруворро дорем. Доруҳои табобатӣ кадом нафаре ки давлени дорен, вес дорен, ё ин ки вес гирифтан мехоҳен, ё ин ки дар шикамтон кирми зиётӣ дорен, кирми аскарида дорен, барои шумо паҷилуту железаи ниҷада кадом нафаре ки алкогол истифода мебарем мехоҳен ҳамин дарди алкашӣ халос шавен, барои шумо доруи против алкогола. Ва дар инҷа бошад печин ҳастай, мастопатия, жилудук ҳастай, барои одамое ки давлени ва инчунин нигоҳ кунед. Дар инҷа дору барои қувваи мардира зиёд кардан, эпидемию паста. Чанд намудша дорем, ҳам трибулисин макун, ҳам эпидемию паста. нархшон 700 рубл. дрини Россия дар сафка тариқи почта ҳама ҷои Россия роӣ карда мешаванд. Чӣ доруе ки дар онҷа мебинед ва Тоҷикистон ҳам равон мекунем. Инчунин бародари азиз дар инҷа нигоҳ кунед. чорни, тимин, омега, манталин ва ин фитосветчиҳое ки барои воспалени хина гирифтаги простатит, барои занҳое ки миома, киста доранд, барои тоқиёро дидед. тоқиё чандин намуди тоқӣ дорем дар инҷа. барои харид кардан бода ҳамин номер рӯи экран буда занг занем, харидам череза намин номер мешавад. алло нигарбонтон.